Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Чӣ хеле мебинен, ирӯз субҳа ай агарот оғоз мекунем. Мана иноя ма шаб об додам. Бинен, ай ино ягон хабар нест, лекин як хушхабар, намедонам кадом шай, ки ай ина якта буромада. И чӣ боша, намедонем. Оли ку бо буроя бо аниқ мешава. Дигарош оли гап хабар нест. Ози ҳаво гармае, ки вай шидян. Шаб об дода будам, вая кам тараки намануха не. Оли где-то як соат пас уже қоқ мешаванд. Инеҷа дадаш чизера ранг када, чи ранг шиде. Хай, ё оли иҷа ремонт карги неста, дилам намесиза. Ёра мепартем. Просто ам хе мондам, чиз чорара мондагиам. Ира бинем, болгарскиё ина. Онқе ҳаминоя нағз мебинам, баргош хушрӯай. Мехоҳам гул гирам, вай кунам, мане ки ай худам боварӣ надорам, намегирам. Яке вай нашава, мегум. Вайро накунам, гуноҳ гирам худамда. Не, чӣ хушрӯай. Мемирам шони, машааллоҳ. Машааллоҳ, машааллоҳ. Ина ира ози дидам, хурсанд шидам. Яъне ина. Барои ҷода ма ҷурғот кардам. Ба шири домашний кардам, ира бинем. Чӣ хел сард шида. Ма чиёша гирифта будам. Не, қаймоқоша гирифта будам. Зардиша бинем, чӣ хел аҷоибота. Ира шав хобондам. Чикам. Сари хестума сразу холодильник дамо. Дӯстони азиз, мо биромадем. Соат ози чора. Чия? Дадаш занг задан, ки биё қати кӯдако ба як сена, як сен рафтесем. Чира гирифтам? Штатива гирифтам. Нахеле штатив. Мето нахеле майдакай. Чия? То мехӯра, бечора, ҷо надора. Телефон қафа пешина. Готово. То мехӯра. Наку, бачам, хӯне. Амиам фели ганда дора, ки дариф мепара. Рафтем, рафтем. Ози вай падашва падаза шуда намегӯштагӣ. Надо больше шукурш умеется штигарда. Здравствуйте. Давай, пойдем. Автои гарма. Яки аҷоиботай. Лестница мондагӣ чунаға метя. Ку? Кудай? Худо ҷонуме. Машааллоҳ. Эй! Ай! Ичи вай фелай. Фели нав муборак, нағмаи нав. Ку аҳамиятш натон, ки ҷо меравад. Ман хонада фаҳмонда будумак. Пешта нигоҳ кун, рафтем. Рафтем, папаш мерем, Абдулло. Хай, ту нара, мо мерем, рафтем, бачам Умар. Рафтем. Ту нара, мо мерем. Биё, Умар. Эй, беморам, ай хандош. О, барои хоб наё, бачаҷон. Акхай ё амри маҳола тоза будагишон. Дӯстони азиз, хостам ки камтарак ҳамсӯҳбат шавам қатитон. Ҷа биромадем, роҳ рафтестем. Маштика қати мерем. Умар, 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 машина омадесте, бачам надаве. Раҳмат дӯстон ки моро мепурсен, аҳволи моро мепурсен. Ҳо, мо албатта ки якчанд вақт набудем, якчанд вақтҳо аз сабаби кӯдако майда будагишон, майда ки раҳгардон ши, ҷангкунак ши, инаш ба инаш туғрӣ нагирифтан. Аз ҳамин сабаб ма камтар гуфтум, ино камтарак ба ақлак шавам, баъд иншолло ки видеора пеш мебарем. Бо иншолло ки видеои оянда да мегӯм ки дар ин чанд вақти набудагимон ба чӣ коро машғул будем, чӣ корора кардем. Иншолло бо мо бошен, ай аҳволи мо бохабар мешавем. Раҳмати калон ба ҳама. Интересно, туи тоҷикӣ боша, русӣ боша, мошин шаву арӯс. Бара. Майли рафт. Ино омадем. Мо медроем, ака дадаш биёем, баъд камтар продукта бигирем ба хонара. Не, бачаам, рафтем. Лента дана хеле набуд. Хеле. Охириш кардиам бо танга мемонӣ мегирӣ ку. Рафтем. Тангаи кадоми монда. Рафтем, бачаам. Дур омадем, бе маска будам. Гирифта будам маска, ӯ накарда будам. Маска ку гуфт. То накардам, ис вай намонд. И тараф омадани дран дромани намонда. Охрани. Лекин дранда бе маскаам пуре одамо. Ха ҳар какна бахча мекунаву. Ҳар вақт мекардам, и вақт гарми бад накардам. Рафтем, бачам. Рафтем. Зурая? Рафтем ак. Рафтем. Рафтем ак, тамом. Под ит, где под ит? Где? Мемормаше под ит дида. Рафтем ак. Хона да доре бачама. Рафтем. О. О, хона да доре. Мемормаше. Рафтем. Чикор кардӣ? Ки додӣ? Ки додӣ? Ки додӣ, бачам? Додӣ. Ну на на на, ну на на на. Ну на на на, ну на на на, ну на на на. Ну на на, ну на на. Ютуб давай партомад. Анами гапта мепарто. Егум бинен ки гизалае бисёр тамошо куне нагза. Гизалара хушрӯ буд ки ягон та нафаҳмам ки бинен ки занае мегам. Чи? Диди? Такси диди? Эй, Умар, ты что делаешь? Умар! Гизалагита бинан ки дизлайк намонан, видеора то охира тамошо кунан, нагзаронан. Ина тоҷико. Ди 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 ди. Мо омадем вай вай магазин омадем. Дадаш пакетора хона гирифта рафтанд. Камтарак ё бозӣ кунанд. Ё ҳеч нагуфтанам, ман худам гуфтам камтарак бозӣ кунанд. Ҳоли барвақт аст соат. Ҳоли 7 нашида. Ё ки шида? 7:17. То қариби 8 бозӣ кунам, баъд гирифта вай кунам. Барамшон баъд асра бихонем насиб боша. Асра нохонда биромадем 4:30 буд. 4 буд ай хона биромаги монда. Уже ноҷара кушодия барои обозӣ кардан. Нек бегонӣ шида хомӯшако ромадия. Чӣ аҳволай? Ина дӯстони азиз, мо ужин мекунем. Ба мо иштиҳоитон, касе хурдеста боша ба шумоям иштиҳоитон марҳамат кунед, қариб боше. Ина ҷурғот, ҷурғоте ки абати нишон дода будам, ҷурғоти тоҷикия. Марҳамат. Тамошобинои нама омадам вай продуктҳои гирифтагимон берун омадем, кӯдакура шуштум. Намоз ман хондум, айқафои продуктҳо шидам. Анам хеле сковородка чанд қа буд, ман магазинора кофте сабдум. Вай буда қимат қимат буда, ира 900 сум гирифтам, арзон шида. Чанд сум буд? 2000 чанд буд? 900 шида, 899 шида. Вазбини хушрӯй. Якта сковородка гирифтам барои блинчи пазак. Ана продуктаи гирифтагимон намедонам. Як ҳафта, ман аз шоти як ҳафтара гирифтам, лекин ин як ҳафта намебарад, 2 ҳафта мебарад. Именно ами картошка, пиёз. Бо хай мебинем. Иҷа зардолу гирифтам, гелос гирифтам. Нав меваи вай зардолу гелоса мечашем ами сол. Иншолло хай сеска есичо халиала аймакит гирифтам. Инаҷа кӯдакода майда чида конфет конфет гирифтам. Ним бача майдаким як чита гуфтам меояд. Аҳамиё гирифтам. Конфети майдача майдача. Ай фикс прайс мегирифтам. Пачкаки фикс прайс маҳкам шида. Баъд анаё мармеладко майдача майдача пачкада. Як бор гирифтам, маҳсулам шид. Як бор мети дига намеояд бите гуфта. Якта ишта мети. Хеле шом гирифтам. Макарон вермишел гирифтам барои неми суп да мекунам. Салфетка обязательно салфетка дар кор, яъне ки долго мебара, як моҳ қариб мебара. Агар бача майдакӣ меёфта тит накуна ҳамаша. Сокшон гирифтам. Ин дафъа сокои майдача майдача гирифтам. Дадаш мегирифт калон калоно мегирифт. Меёва мегира бачаи майдаки мехӯра, зиёдтиша пони мереза. Дина гирифт қолина полностью қолин дар рехта, айсу курпача ҷазир шуда, айсу қолин. Ҳам қагизала шидим, гуфтам тамом дига су гирӣ. Баъд инҷа айнаи шампун якум бора гирифтам, хеле намедонам чӣ хеле. Пантен истифода мебурдем. Ира дидам. Ай гирифтам, кани бинем чӣ хеле. Яй. Хеле майдачудаи зиндагӣ ва ё пергаментам тамом шида буд. Ай гирифтам. Пакети вай тачпачи дозимам тамом шида буд. Ана ай ҳама қимат ҳамиҷада. Тухмая. Тухмай. Чи 124 сум тухм буд. Ай ҳама қимат тухмая. Ана ай ҳама чизи арзоне мегирифтем, ана ҳамин чиз буд. Ман ин дафъа зиёд гирифтам, бисёр гирифтам, картошкаи хушрӯ ёфтам. Нигаҳ кунем. Метова 442 сум, килош 75 сум. 2 ҳафта пеш продукта гирифта будам. 65 рубли гирифта будам, лекин 2 кило гирифта будам. Картошкаи хушрӯ набуд, майдача майдача зиёд буд. Ана собуни кӯдако тамом шида буд, собун гирифтам, помидор гирем. Болгарский. Неки болгарский кам гирифтем. Болям қиматай қаламфур. Ира барои чӣ гирифтам? Гуфтам донукоша метишинонам. Дар баклашкаи 5 литра об гири вай мекардем. Об мегирифтем. Ҳамда мегум бишинонам. Ана мороженое. Ята вай гирифтем. Худа-худа раҳда омадем айдача барои даста. Неки кӯдакои ман намехӯрад тамоман мороженка даҳан. Раҳмати калон ҳаматонда. Иншоалло ки видеои хубу ҷолибтар мекунем. Бо дастгирии шумо албатта ки дар паноҳи Худованди бузург бошен. То видеоҳои оянда Худо нигаҳбонатон.